ҳамватанони муҳтарам, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. Агар шумо ихтиёран аз Федератсияи Русия баргаштед ё шуморо депортатсия карданд ва мехоҳед маълумоти заруриро оид ба ёрии психологӣ, касбомӯзӣ, ҳуқуқӣ дар бораи ҷойҳои кории холӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ё берун аз он дастрас намоед, лутфан ба кормандони хадамоти муҳоҷирати ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар толори терминали фурудгоҳ бо камзули сурх дар тан истодаанд, муроҷиат намоед. ба шаҳрвандоне ки ба Федератсияи Русия барои анҷом додани фаъолияти меҳнатӣ ё дигар ҳадафҳо сафар мекунанд, тавсия дода мешавад, ки пеш аз сафар ба шуъбаҳои хадамоти муҳоҷирати ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаҳо муроҷиат намуда, оид ба қоидаҳои нав вобаста ба буду боши шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия маълумоти зарурӣ гиред. Шумо инчунин метавонед ба рақамҳои телефони хати оҷилӣ 900 800 800 занг занед.